ассалому алайкум ёру дӯстон муҳтарам ҳаводорои канал ва ҳаводорои хаҷбекҳои рангҳошон раднои тозаи 96 мотори 1.6 бензин буда ҳолаташ хуб аст, баллонош ҳамаш дар ҳолати нормалӣ ҳастанд. дӯсто касе харидор боша мана ин мошин ранг бину ҳолтус пешкаш ранги сандалӣ ганда фасон пусидагӣ тосидагиш нест, тосидагӣ пусидагӣ вообще надорад. ин мошин ба фикрам истодагӣ якҷо ба мана ҳолати салонашам хеле хуб аст. дӯсто мана дӯстони азизи мо соли барош 96 рақами телефон 92 100 82 44 дер накунед дӯсто. касоне ки хаҷбеки тозаро харидорӣ мекунед рангаш кабуд будаст. бибинед ки ҳолаташ хуб аст. ҳаво дар рӯи навор ман рақами телефонам мегузорам дӯсто. ин ба фикрам вообще кам гаштагӣ аст. аку ман ранги дигаро таъриф карда наметавонам мошину. ба ҳар ҳол ҳолаташ хуб аст. ман ин пробегаш дӯсто якта айрабакаш будааст, ду айрабакана руланда ва ҳолаташ хуб ана овози тарошам назай мана дӯсто. мана ҳолаташ хуб аст, ҷои тосида пусидаш нест. мошин бензини холия, техосмотраш 1 сола дӯсто, 1 сола техосмотр. Begiz beyici ya. мани ҳолати мотораш дӯсто, чашкош нав. ин ба фикрам истодагӣ хеле боз истодагӣ будааст аз рӯи гуфтаҳои соҳиби мошин ки мошин фақат гаража анда хоб будааст. чашкош ҳамаш нав яхворин модулай дӯсто, як чизи гуфта модулай. ҳолаташ хуб. ҳам дӯсто дер накунед, мошин якта қарор дорад дар ноҳияи масҷо, колхози Зарафшон. дар он рақамҳо занг мезанед, худо хоҳад харидорӣ мекунед. ягон хеле айбаш нест.